Свет нест, аловӣ нест. Хай чӣ хел кунем охи, худтон фаҳмед. Кумура бине чӣ хел қимата, харид кардан қинда. Мардина бош ки бо мисол кор кунаду харад. Хай шукрона худо свет ҳастай. Хай бо авлияй мо кумур мегирем бо чӣ хел аловӣ. Светон мембран, ҳезм карда наметунем. Ва чӣ ҳоли зора ки гӯё зимистон пас сар менем. Амоли ва хешов мегум ки моҳи декабр, январ, феврал ҳам қазиқе мешем ки ҳамин намедунем ки саро кунем. Ина инҷа меоем, ки дар хонаи шумо мешинем, воре ки боз терамо ки гуфтаамуч ки гулако намешинанд. Ҳамин мушкили мо ки дар ҳамин ҳаст ки яками зимистон беҳад қинай тавил дара. Қишлоқ ҷо ҳаст, мо ҳамашон пешкави алайҳи кор мефармем. Иқадар свет ба ниёз надорем. Хай шаб ба бошад дар кор, лекин иқадар рӯзона ба ниёзе нест. Камтар ҳаст он дараҷа. Лекин албатта бе свет ҳам намешавад. Захираи хонагӣ ҳамин мисол хонагӣ ҳезум ҳамин бо чизи вай мекунем, қапақ мапақ келима мекунем. Ҳамин қат алов дорем. Хари медиҳем. Кумир хари мерем, одаме ки кумир харем. Свет мерем. Кумир хари мерем. Ҳама захира дорем. Чӯ, чақ, кумир. Я мардак дорам, пенсия мегирам. Пенсия ва мегирем, кумир харида алов мекунем. Ягон камбудӣ нест. Солои айн бадтар буд, гузашт рафт, ягон камбудӣ нест. Ҳамаш таҳти назорат, ҳамаш. Раҳмат.